дар бораи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ барои касое ки суханҳои хуб мегӯянд, барои касое ки дар ҳаққи мо дуои хуб мекунед, 3 моҳа барои Тоҷикистон то чанд хара омада наметонем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем. бо диққат гӯш кунед, ҳатман лайк гузоштана фаромӯш накунед. нафарҳое ки мехоҳед границаи Қазоқистон бигзаред ва биёед айсари нав документотона соз кунед, номерое ки мебарояд зангшон бизанед, ин одамо баъд аз сахичон худо хоҳад границара мегзаронанд, обратно Россия медуронандтон. мавзӯи асосии имрӯзаи мо чӣ хеле ки медонед, тибқи маълумоти Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ мо кайки информатсия барои пешкаши шумо мегардонем ва то имрӯз нақша чӣ қадар шидагиай барои шумо мефаҳмонем. Вазорати Дифои Ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд, нақшаи даъват ба артиш то имрӯз 96% иҷро шудааст. танҳо суғд ва шаҳру навоҳиҳои тобеи ҷумҳурӣ нақшаи даъвати ҳарбиро иҷро накарданд, яъне ки то имрӯз вилояти суғд 89% шудагиай ва ноҳияҳои тобеи марказ бошад 95% шудагиай. дигар дар сартосари ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойҳое ки мондагиай, мисоли гап вилояти Хатлон, шаҳри Душанбе ва вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, дигар ҷойҳо нақшара пурра 100% ба анҷом расонидагианд. ана ҳамин 4% ки мондагиай барои нақша ба анҷом расиданаш вилояти суғд мебошад ва ноҳияҳои тобеи марказ мебошад. ин баъд информатсияи нав мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем ва ҳамарӯза видеоҳои моро пайгирӣ кунед. худо хоҳад информатсияҳои нав аз канали мо метавонед ки дастрас бикунед. комментарияҳоро мехонем бо диққат гӯш кунед. кадом нафареда ки дар Москва духтури дандон дар кор бошад, бародари тоҷики хидмат стоматологае ки кору боруш беҳтарин дар сатҳи олияй. номерош мебарояд занг бизанед барои табобати дандон муроҷиат кунед. Мирзоев нависондай: одамо 20 000 одам тамошо кардай, ҳамагӣ 100 дона лайкай. лайк мон меҳнати акара қадрдонӣ кунед. акаи Сорбон ба пеш ака. зинда ва сарбаланд бошӣ барои сухани беҳтаринат бародари азиз, барои касое ки суханҳои хуб мегӯянд, барои касое ки дар ҳаққи мо дуои хуб мекунед, ташаккури зиёд ва лайк мондани дигар чизо барои мо муҳим нестай. мақсади мо як чиз ба мардум бирасонему, камтар фоидамон бирасад. тамом бародари азиз. як нафари дигар нависондай: салом акаҷон, ман патентам февралда тамом мешавад. ман октябрда Тоҷикистон омадам. меша равон бо патент кунам. агар ки патенти пештарат қатӣ бугӯй ки кор кунӣ, вақти аз Россия баромадӣ ту моҳи октябр ва пула пешпардохт карда бошӣ, бале рафтӣ, ту метавонӣ ки ба ҳамун кор бикунӣ. ва агар ки қарздор набошӣ, вовремя споридагӣ бошӣ, баромадагӣ бошӣ, бухои айсар барои патент кунӣ, ин вариантшам мешиданияй бародари азиз. Абдуллова нависондай: ассалом додари Ширин, дар 2026 патент дар шаҳри Челябинск чанд сум мешавад? худованд розӣ бошад, насиб карда бошад, вақте ки списка полни тамоми шаҳрҳо баромад нархнома, мо видео мекунем, барои шумо пешкаш мегардонем. ҳозираша як 10 шаҳри Россия нархномаш баромада буд, мо видео кардагием тақрибан як ҳафта пеш. метавонед дар канал ҳаст, дуроин тамошош кунед ҳамонҷо. як нафари дигар нависондай: салому алейкум акаи Сорбон, ман 25 сентябр Тоҷикистон омадам. 3 моҳ ношида бирам мешавад буд. мегӯям бояд 3 моҳ бести мара документҳом 100% буд. ягон проблема надоштум. агар ки ҳуҷҷатотон 100% буд, ягон проблема надоштен, 3 моҳ истодани шумо зарур нестай бародари азиз. ҳалимзода нависондай: салому алейкум, саломат бошӣ бародар. шумо ҳам саломат бошед, зинда бошед. як нафари дигар нависондай: гости биёй прописка кунӣ. 3 моҳа барои Тоҷикистон то чанд хара омада наметонӣ. ака ҳамин савола дар 4-5 видео навистум. илтимос ҷавоб диҳед. вақте ки гости аз Россия мебарояд, тибқи тағйироти наве ки дар соли 2025 шидагиай бародаро, шумо 9 моҳ пас ҳақ доред ки вориди Россия шавед. лекин дар амал ҳамин чиза у қадар ба назар намегиранд. мисол 1 моҳ ё 2 моҳ пас бо бисёри нафарҳо мераванд, вориди Россия шида метавонанд. Сафарзода нависондай: салом, ман нафаҳмидам ака. як хел одамо мегӯянд 28 сола шидӣ, дигар намебаранд. худат мегӯй 27 сола шидӣ, дигар намебаранд. ҳамира ака як бори дигар бугӯ. бародарҷон, як бор не 100 бор гуфтагем ки қонунгузорӣ ҳамин чиза муқаррар кардагия, яъне то 27 сола кишид, аллакай 27 кишиден, аз даъват ба хизмат озод мешед. як нафари дигар нависондае ки ассалому алейкум, ман як штраф доштум, дар банк споридумш, чекша гирифтам. чека ба НВД барам ё ин ки не.
агар ки номо дар чорни списка бошаву ягон проблема дошта бошӣ, мисол ягон чиза запретет карда бошад, бале метавонӣ ки барӣ. Агар ки ҳама 100% бошад, ҳоҷат ба бурдан нест. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай тамом мешавад? худованд розӣ боша, охири призивда бо видео мекунем, мефаҳмонем. Тақрибан 10 рӯзи дигар мондагӣ. Шарипов нависондае. ассалому алайкум акаи Сорбон. барои продлит патент чӣ дар кор мешавад ака? илтимос ҷавоб диҳед. пешакӣ раҳмат. барои продлени патент агар шумо трудовой договор дошта бошед, ҳамин қадар ҳуҷҷат дар корай ва бе гузаштани граница метавонед ки продлитиш бикунед. як нафари дигар нависондае. салому алайкум акаи Сорбон. номерои проверка депортатсия доред? илтимос. насиб дар видеои пагаина мегем, интизор бошед. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум. ӯ видеода савол додам, дар комментария ответ надодӣ. бахшиши зиёд баъзан нафарҳое ки ба саволошон ҷавоб намегирад, шумо дуруст бифаҳмед бародарон. ҳакимзода нависондае. ман намедонам забони англисира, не ки дар $600 кор намекунам. ман фикр мекунам ягон кас кор намекунад дар ин вақт ба ин сум. яъне ки ҷамъоҷам $700 дар қатар кор ба автобусда маош метиҳанд. ва ин плюсош чие? ҷои хобтон бепулай, документ бепулай, мақсад хурду хӯроктон бепулай. ҳамин чизоро агар плюс кунен, ози аз кисаи хитон харидорӣ кунен, бо $500-600 дига пул мешавад. ин пули тозае ки мардум да маош метиҳанд, ба ҳамин хотир таги $700 гуфтагианд барои ба кор таъминкунӣ дар қатар. мо видео дар бораи дина кардем, дурен дар мо видео боз пурратар фаҳмондагием, тамошо кунем. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. бародарони азиз, саволотон бошад дар комментария бинависонед. насиб бошад дар ҳар видео кӯшиш мекунем саволҳои шуморо бисёртар ҷавоб гардонем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.